айдар дур омадем хона дар доми 6 этажаи новостройка дар 6 этаже 51 квадратный метр ду хонага ҳайкалдор дур омадем рост дари баняу туалетае не баняу туалетчае мегардем далше калидора давом мушда ай тараф дасти чап залшай инаи хона ина бо бинем видеош кадом ҷоро нигоҳ мекунам ина зубнои вилоятӣ донишгоҳи носири хисрав ина ҷа ҳукумати вилоят хай холоса лави раҳай далше мерем ай хонаи залаш меброем мерем бо ростакида кухнишай не кухнишай кафелош задагия фақат кухни гарнитур мезанем раковинаша не кухнишай полуш полни кафелай следующий спальняй калони хушрӯвай хона потолокош кадагияй ҳамаш ана фақат ҳами плинтусур миллиониму ливуштраш мондагияй 51 квадратный метр дар 6 этаж ҷойгирай ҳар детрезош айсинирай калонай мақсад бениҳоят варианти хубай ай сабабе ки сум нестай далше ремонт карда намешава ба фурӯш мондагияй марҳамат бинен шаҳри бохтар кӯчаи айнӣ ана нархш 190 000 ҷои шидаш